сокинони ноҳияи баландкӯҳи муъминобод бо изҳори қаноатмандӣ аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва фароҳам овардани имконоту шароити созгори фаъолияти деҳқонӣ талошу заҳмати хешро баҳри он равона намуда истоданд ки ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзиро то рафъ афзун намуда дар коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузорӣ намоянд. соли равон кишоварзони ноҳия бо мусоид омадани боду ҳаво дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони 15269 гектар кишти зироатҳои гуногуни кишоварзӣ гузаронинданд. аз ин шумора дар майдони 11130 гектар кишти ғалладона, 993 гектар зироатҳои техникӣ, 963 гектар картошка, 655 гектар сабзавот, 119 гектар полезиҳо ва дар майдони 1394 гектар бошад кишти зироатҳои гуногуни хӯроки чорво гузаронинданд. ҳамзамон деҳқонон бо истифода аз боду ҳавои мусоид ва имкониятҳои мавҷуд буда дастаҷамъона оилавӣ дар саҳро содиқона меҳнат мекунанд ва аз самари дастранҷи худ ҳам талаботи рӯзгори хешро қонеъ мегардонанд ва ҳам бозорҳои ватаниро бо маҳсулоти хушсифат таъмин менамоянд. Сафаргул Латипова, сокини деҳаи деҳбаланди ноҳияи Муъминобод, маҳсули бо сад ранҷ парваридаи худро имрӯзҳо дар шоҳрои ноҳияи Муъминобод ба фурӯш мебарорад. ин зани заҳматкаш фурӯши сабзавоту меваҷотҳоро назар ба бурдани бозори марказӣ дар ин шоҳро хубтар арзёбӣ карда, ҳамзамон даромади хуби иқтисодӣ низ ба даст меорад. маҳсулот камтар буд, ба бозор мебурдем, хак бо зиёдтар шудем, қадират мешинем савдо мекунем. рӯзе ки бо кор дошта бошем дар хоҷагӣ намеём. шукронаи иstiqлолат, шукронаи президент, шукронаи давлати тинҷи ором, мо ҳазор бор шукрона мекунем, ҳазорон бор шукрона мекунем ки давлати тинҷи ором дорем, давлати серпар дорем. ҷумҳурии тоҷикистон ки кишвари аграрист ҷиҳати парвариши тамоми зироатҳо имкониятҳои васеъ дорад. картошка дар рӯзгори сокинони мамлакат ҳамчун зироати асосӣ ва муҳим зиёд истифода шуда, парвариши он ҳам ба таври васеъ дар ин ноҳия ба роҳ монда шудааст. иқлими ноҳияи Муъминобод барои парвариши навъҳои гуногуни картошка низ хеле мусоид аст ва деҳқонон имсол майдони кишти ин навъи маҳсулотро бештар аз соли гузашта васеъ намуда, айни ҳол ҳосили заҳматашонро ҷамъоварӣ менамоянд. сокинони заҳматкаши деҳаи чашмасори ноҳияи Муъминобод бо тавсеяи мутахассисони соҳа дар кишту парвариши картошка хеле муваффақанд. ҳамасола дуканори шоҳрои байналмилалии ноҳияро деҳқонон бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ пур намуда, ҳосили заҳмати хешро бо нархи дастрас пешниҳоди сокинону меҳмонон мегардонанд. اینجا بهترین شهرهایی که همه جا میگذرن میروند سیاحا میان سوداش رو میره. ای بزرگان اخستر میده. امسال چقدر کارتوشکا شنوندین؟ امسال 1.5 تن شنوندیم، یک 10-12 تن زیادتر گرفتیم. بهترین. اینجا مردم همه به همتری دهقانی مشغول هستند. اینجا دهقانی بسیار و مردم بسیار مشغول. اینجا همه نمودش میکنن، میگیرن توکادو، همه چیز پیلوزی میکنن، پروشته با گندم، نخت، همش میکنن اینجا. رزق روزی خچونای همین میوانه این همین موزی 40-50 هزار سودو کردن. بهترین. صد باش گرونه حقیقتی هم سفید میکنیم فرزندان مثلا میان یوردن میتن اروپا همش تا یوردن میتن و چیندنش دم اومدن یوردن دادن. ما پیشوای میلاد نداریم، زمین به دهقان سپارید، همه شرایط را داد. ساکنان این گوشه دوردست مملکت با اظهار قناعتمندی از دستگیری‌های همیشگی حکومت کشور و با استفاده از امتیازهای پیش‌بینی گردیده جهت رشد ساحه کشاورزی و وسعت تدبیرهای سازندگی سعی و کوشش نموده بهر تامین آینده باز هم درخشان وطن سهمگذاری می‌نمایند. محمد جانی بازار، علا مفروزی تقوی مراد، ناحیه مؤمن‌آباد برای برنامه اطلاعاتی خبر.